хоҷа, масалан дар охири ҳамин номҳо Аҳмадбек, Каримхон, Латиф хоҷа, мана ҳамин хеле ҳаминҳо маънан ё иҷоза дода мешавад? ман фикр мекунам ки ба ин масъалаҳо ҳамон феҳристи номҳое ки аз ҷониби академияи илмҳо ва қумитаи забон ва истилоҳот таҳия мегардад ҷавоб хоҳад дод. яъне берун аз он феҳрист гап номгузории имконият надорад. ироди ҷиддие ки аз ҷониби вакилон буданд ин маҳдуд кардани ҳамин номгузорӣ буд ва чихел ки шунидед дар баромади раиси маҷлиси намояндагон мо як роҳҳо усулҳои ҳалли ин масъаларо низ дар доираи феҳрист ва ваколатҳои ҳамин сохторҳое ки ба ин кор сару кор мегиранд ҳаллу фасл мекунем. ҳукумат бояд дар ин ҷода кор кунад. ҷаноби вазир, унҷо як дар аввал гуфтед ки илова кардани тахаллусҳо ба ном ки боиси тафриқаандозӣ мешаванд, тахаллус гуфта чиро шумо дар назар доштед? дар худи лоиҳаи қонун агар дида бошед, мо баъзе аз ҳамон номҳое ки дар амалия тахаллусҳое ки дар амалия шахсон ба худашон касб мекунанд пешниҳод кардагӣ ҳастем ва ин чиз дар ҳақиқат одамое ки шахсоне ки ба як синни соли муайян расидагӣ ҳастанд худашон ба худашон касб карда дар аҳволи худро ҳамчун шайху суфию Шайх Тимур муаррифӣ мекунанд. мо мехоҳем ки қонун ёки дар қонун ин чиз камтар маҳдуд шавад, бигзор ин масъалаҳо дар доираи дигар санадҳо ҳаллу фасл гардад. бинобар ин ин масъала ҳам дар доираи ҳамон феҳристи номҳое ки бояд шавад бояд ҳалли худро ёбад. мебахшед дар сурати иҷро нагардидани ҳамин муқарраротҳо чӣ гуна ҷавобгарӣ пеш мешавад? ҳоло мо дар бораи ҷавобгарӣ сухан намегӯем. мо бояд ҳоло механизми дурусти ҷорӣ кардани ин тартибро вай кунем, лекин дар маҷмӯъ агар ном ба анъанаҳои миллӣ мувофиқ набошад ва дар феҳрист набошад, агар онро мақомоти сабт намегузоранд. аз кай аллакай амалӣ мешавад? қонун бояд ҳоло қабул шавад, ба имзо расад ва нашр табл шавад ва баъд аз он ҳукумат бояд ин феҳристро ҷорӣ намояд. то ҷорӣ намудани феҳрист низоми амалкунанда кор мекунад.